чорабинии бо шукӯҳи савгандёдкунии наваскарон бо иштироки намояндагони вазорати мудофиаи ҷумҳурии Тоҷикистон, мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатӣ, қисмҳои ҳарбӣ, падару модарони наваскарон ва роҳбарони корхонаву ташкилоти шаҳри Турсунзода дар назди муҷассамаи шоҳ Исмоили Сомонӣ доир гардид. бояд гуфт ки дар ин рӯз зиёда аз 200 наваскарон аз қисмҳои ҳарбии тобеи шаҳри Турсунзода савганд ёд карданд. ба ватан ва президент содиқона хизмат мекунам ва бо тантана қасам мехӯрам қонуни асосӣ ва қонунҳои ҷумҳурии Тоҷикистонро қатъӣ риоя менамоям. оиnnамаҳои ҳарбӣ, амрҳои фармондеҳону сардоронро бечуну чаро иҷро мекунам. сарбози бошараф, бо интизом, далер, ҳушёр бошам. қасам мехӯрам ки то охири нафас ба халқи худ содиқ бошам. нерӯ ва ҳаёти худро дареғ надошта ватанро мардонавор ва моҳирона мудофиа мекунам. роҳбарати мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Турсунзода, намояндагони вазорати мудофиаи ҷумҳурии Тоҷикистон, мақомоти ҳифзи ҳуқуқ, собиқадорони ҷангу меҳнат ва волидайни наваскарон дар ҷамъомади тантанавӣ зимни суханронӣ қайд намуданд ки имрӯз қувваҳои мусаллаҳи мамлакат хеле ташаккул ёфта аз ҷиҳати таъминоти моддию техникӣ, қудрату маҳорати ҳарбӣ ва интизоми ҳайати шахсӣ нисбат ба солҳои пешин фарқияти зиёде дорад. артиши мо имрӯз истиқлолият ва тамоми ҳастии Тоҷикистони азизамонро сарбаландона ҳифз менамояд ва барои ҳар як ҷавонмард боиси ифтихор аст ки ҳамчун сарбоз дар сафи артиш қарзи шаҳрвандиву ҷавонмардии худро адо намояд. зимни табликотии хеш намояндагони вазорати мудофиаи ҷумҳурии Тоҷикистон, мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатӣ ба як қатор афсарону сарбозон ифтихорнома ва тӯҳфаҳо тақдим намуданд. баъдан аз ҷониби сарбозони қисмҳои ҳарбии воқеъ дар шаҳри Турсунзода буда паради ҳарбӣ доир гардид. дар ҳақиқат хизмат кардан ба ватан аслан хизмат кардан ба падару модар ва бародарону хоҳарон аст. зеро ватан ва миллат ду рукни муқаддасест ки бидуни онҳо ҳеҷ фард сари баланду ифтихори инсонӣ дошта наметавонад. бояд гуфт ки имрӯзҳо садҳо нафар фарзандони бонанду номуси шаҳри Турсунзода дар ҷузъу томҳои қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии Тоҷикистон адои хизмати модар ватан менамоянд. дар қисмати фарҳангии чорабинӣ варзишгарон, хонандагони муассисаҳои таълимӣ ва хонаи фарҳанги шаҳри Турсунзода барномаи рангинро пешниҳоди меҳмонону навъаскарон намуданд.